من اندیشه‌های خود را دایر به قضیه کشور همسایه و دوست ما جمهوری اسلامی افغانستان 22 ایول سال جاری مفصل بیان کرده بودم. яке аз мавзӯъҳои суханронии раисҷумҳури тоҷикистон дар ҷаласаи бахшида ба сисолагии истиқлол буҳрони афғонистон буд. эмомалӣ раҳмон аз созмонҳои байналмилалӣ ва кишварҳои ҷаҳон даъват кард ки барои ҳалли ин буҳрон дар кишвари ҳамсоя чораҳои фаврӣ андешанд. من در حیرتم که تمام نهادهای بین‌المللی عاید به حقوق بشر خاموشی را اختیار کردند و در مورد پشتیبانی از حقوق مردم افغانستان هیچ گونه تشبث نشان نمی‌دهند. эмомалӣ раҳмон дар ин бора баъд аз 3 ҳафтаи ишғоли афғонистон аз тарафи толибон суҳбат кард. баъзе аз ширкатдорони ҷаласа гуфтанд раисҷумҳур дар бораи ҷабҳаи муқовимати миллӣ таҳти раҳбарии аҳмади масъуд ки бисёриҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мехоҳанд дар ин бора мавқеи кишварро фаҳманд чизе нагуфт, вале дар умум аз барқарории сулҳ дар афғонистон суҳбатҳое дошт. ҳама вақт бо мардуми афғон будем ва ин як сиёсати дарҳои кушодаам бошад аз кишвари мо аз тарафи пешвои муаззами миллат, аз тарафи дигар он ки дар унҷа ҳаммиллатҳои мо ҳастанд ва албатта ки ҷумҳурии тоҷикистон нисбати тақдири ин ҳаммиллатҳои мо бетараф буда наметавонад. аз ин нуқтаи назарам пешвои муаззами миллат андешаҳои худро нисбати ин масъала баён кард. президенти кишвари мо пештар ҳам дар эъломияи худ зикр карда буд ки зидди гурӯҳҳои террористӣ аст, зидди гурӯҳҳои ифротгаро ҳаст, зидди хурофотпарастӣ ҳаст. яъне ин мавзӯъ эълон гардида буд ва ин масъала барои шумо бисёр маълум аст. айни замон баъзе аз ҳамсуҳбатони радиои озодӣ хостори як ҳукумати амашумул дар афғонистон шуданд. тамоми ақалиятҳо мардуме ки дар давлати исломии афғонистон зиндагӣ мекунанд ҳамашон сарҷам бошад ва намояндаи қабило тоҷико миллатҳои узбек туркмен ана хай чизе гӯем ақалият озе толибо аксарият аз гӯем пуштуниёро муаррифӣ мекунанд, лекин ва ё хиратмандона рафтор кунанд бояд дигаронро ҳам ба ҳайати ҳукумати нав пешниҳод кунанд. гурӯҳи толибон пас аз тақрибан 20 соли сарнагунии ҳокимияташ дигарбора назорат бар афғонистонро ба даст овард. тоҷикистон пештар низ хоҳони ташкили ҳукумати фарогир бо ҷойгоҳи шоистаи тоҷикистон дар афғонистон шуда буд.